ин иқдоми муҳими экологӣ дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ва бо мақсади беҳтар намудани вазъи санитарии шаҳр, ҳифзи муҳити зист, баланд бардоштани фарҳанги экологӣ ва тарғиби муносибати масъулона нисбат ба табиат роҳандозӣ шуд. дар аксия роҳбарону кормандони ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, тандурустӣ, хизматрасонии коммуналӣ, ҷавонону фаъолон ва сокинони шаҳр иштироки фаъолона намуданд. иштирокчиён бо рӯҳияи баланди ҳамбастагӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ барои тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист саҳми арзандаи худро гузоштанд. дар ҷараёни аксия корҳои тозакунии шоҳроҳҳои асосӣ, кӯчаву маҳаллаҳои аҳолинишин, боғу гулгаштҳо, канори роҳҳо, ҳудуди муассисаҳо, майдончаҳои ҷамъиятӣ ва дигар мавзеъҳои шаҳр анҷом дода шуданд. ҳамзамон партофҳои маишӣ, ҷамъоварӣ ва ба ҷойи махсус интиқол дода шуда, алафҳои бегона, тоза, дарахтон ва буттаҳо ба тартиб дароварда шуданд. зикр гардид ки тозагии муҳити зист яке аз омилҳои муҳими таъмини саломатии ҷомеа ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ба шумор меравад. аз ин рӯ иштироки фаъоли сокинон дар чунин маъракаҳо нишонаи ҳисси баланди ватандӯстӣ, фарҳанги шаҳрнишинӣ ва эҳтиром ба муҳити зист мебошад. ташкилкунандагони аксия таъкид намуданд ки баргузории чунин чорабиниҳои дастаҷамона минбаъд низ ба таври мунтазам идома ёфта барои ободу зебо гардидани шаҳри норак, ҳифзи табиат, пешгирии ифлосшавии муҳити зист ва таҳкими масъулияти шаҳрвандон нисбат ба тозагӣ ва фарҳанги экологӣ мусоидат хоҳад кард. сокинони шаҳр низ омодагии худро барои дастгирии чунин tashabbusҳои созанда эзҳор намуда таъкид карданд ки тозагӣ ва ободии маҳалли зист вазифаи ҳар як шаҳрванд буда танҳо бо саъю кӯшиши дастаҷамона метавонад муҳити зебо, тоза ва солимро имрӯзаву оянда ҳифз намуд.